Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 8 апрели соли 2023 ва дар ин 19 навормон 10 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва пешкаши шумо мегардад. Ду хонага дар хитои бозори шаҳри Душанбе, инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар болои Зарафшон бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ, ҳавлиҳои фурӯшӣ дар 84 микрорайон дар Гипраземи шаҳри Душанбе, ду хонага дар марказ дар назди ватан ва пайкари шаҳри Душанбе, ду хонага бо ремонт дар Пахтакор Гипразем бо нархи ҳамагӣ 255 000 сомонӣ ва ду хонага дар Саховат шаҳри Душанбе. Хеле ки фаҳмида дар имрӯза навормон бисёртар аз шаҳри Душанбе аст, лекин аз дигар минтақаҳоям хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳед. Лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар хитои бозор ҷойгир аст. Ду хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. Дома фасадуш будшудагиай садик, мактаб, гипермаркет дар пешаш сохта истанд, ҳамин дар назди бино сохта истанд. Хонаи чирнавои куруш кардагӣ аст, чашка, кладка ба газоблок, шлангҳои оби хунук, оби гарм бурдагиянд, отоплениё кашидагиянд, ҳамаш хулас қоидавӣ кардагиянд. Дӯстони азиз, газоблок ба лазер чиндагиай, айболош, родмон мезанӣ, шпаклёвка тамом. Нархи хона бошад 320 000 сомонӣ. Барои харидорҳои аниқ боз савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран имо WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва дар рӯи экран шумо ҳозир презентатсияи ман ҳамин маҷмӯаи истихоматиро дида метавонед. маҷмӯаи истихоматии хитои бозор номуш Platinum Plaza мебошад. марҳамат дӯстони азиз, сёёмкое ки дар рӯи экран диден ба мо соҳиби хона равон кардан. метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорения пурраша рӯй мекунад, ба ҳазур тамошо мекунед. мо дар видео ускоритшон кардем камтарак. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз ҷойгир аст. 7 сотиқ замин дорои 2 дархона бо калидор мебошад. Ошхона алоҳида, боз илова дорои фундамент 10 ба 10 барои ҷудогона хона сохтан. Сарҳади замин маҳкам мебошад ва инчунин бо об низ таъмин аст. нархи ҳавлӣ 220 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Зарафшон ҷойгир аст. аниқтараш 1 километр аз бозорчаи Зарафшон боло, аз гимназияи Ҳотампебе. 5 сотиқ замин ва 3 дархона дорад. об ва бо барқ таъмин аст. ҳамавақта роҳ асфальт то даруни ҳавлия. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастанд. иваз ҳам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки бо мошин. нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил аст ва чӣ хеле ки гуфтем, иваз ҳам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки бо мошин. марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. ва сёёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорит карда мондагем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ускорения ба ҳазур тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҳаёти Нав, хонаи рақами 316 мебошад. лави каналдай дар 84 микрорайон. ҳавлӣ 6 дархона дорад. ҳоҷатхона, канализатсияам дорад. дар наздаш мактаб, садик, беморхона, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд ва заминаш 6 сотиқ мебошад.
нархи ҳавлӣ 650 000 сомонӣ боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ ва чӣ хеле ки мебинед ҳавлӣ таъмир дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҷойгир аст дар кӯчаи Ҳаёти Нав 84 микрорайон шаҳри Душанбе. ва боз хотиррасо мекунем канализатсия, мактаб, садик ҳама чиз дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бусе, кӯчаи Вализода. 4 дар хона, ошхона, баня даруни хонадай, 6 сотиқ замин, аловхона, ҳезумхона ва хонаи зимистонаам низ дорад. об ва барқ ҳаст. 10 минут то бозора мебошад, 5 минут то мактаба, 5 минут то беморхона ва 5 минут то масҷида. ҳамаш дар наздикии хона ҳаст. бениҳоят хуб. ва нархи хона бошад $50,000 қатъи чизу чорааш фурӯхта мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. ҳавлӣ срочна фурӯхта мешавад, чунки ба соҳиби хона срочна сум дар кора ва даруни ҳавлӣ таъмири хуб дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар кӯчаи донишгоҳи молия ҷойгир аст. Гипроземда хонаи рақами 124/2 8 дар хона дорад, 1 хол ва срочна фурӯхта мешавад. тамоми донишгоҳу бозорҳо, мактабҳо, садикҳо, интернатҳо ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ мебошанд ва худи биноям таъмири хуб дорад, яъне худи хона. ва чӣ хеле мебинед раҳаш полни ҳамаш битон кардагӣ, бениҳоят шароитҳои хуб. ва нархи ҳавлӣ бошад $118,000, 2.5 сотиқ замин ва 8 дар хона бо таъмири бениҳоят зебо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 80 мебошанд, фақат ватсапшон кор мекунад. ва худи бино дӯстони азиз 280 метри квадратӣ коттедж, 3 ошхонага, яъне масоҳати умумии хона 280 метри квадратӣ, бениҳоят масоҳати калон. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, пеши беморхонаи Данғарада ҷойгир аст. нархаш 175,000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. худи хонаи заминӣ 3 сотиқ замин дорад, фундаменти 2 метра. пеши беморхонаи Навда ҷойгир аст. фундаменти 3 дар хона бо падвалаш, кухнӣ бо баняш дар даруни хона. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо дар рӯи экран, нарх, ҳамаи маълумот дар рӯи экран ҳаст. фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар бари Пайкар ҷойгир аст. бывши галубои экран дар бинои 16 ошхонага, хона дар 9 ошхона ҷойгир мебошад. 101,124 метри квадратӣ ва нархи 1 метри квадратияш $570 мебошад. аз рӯи нақшаш 2 хонага ҳаст, лекин чӣ хеле ки мебинед масоҳаташ калон мебошад, метавонед ба 3 хонагаам табдил тиен. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чӣ саволе ки доред занг занед пурсон шавед. дар умум нархи хона $57,700 мешавад ва боз албатта ки савдо мешавад сари квадрат $570. марҳамат дӯстони азиз. ва минтақаи хонаи агар кадоме нафаҳмид, бениҳоят минтақаи хуб мебошад, маркази шаҳр. агар хел фаҳмонем, аз тарафи Садбарг ё ки аниқтараш аз тарафи Ватан то Танкая рафтанда ман амин Пайкар мешавад. байни Ватану Танкада Пайкар ҷойгир аст ва дар бари Пайкар ман амин навастройка бардоштагиам. бениҳоят минтақаи хуб, худи бино назди раҳи калонда ҷойгир аст, марказ мебошад. ҳама чизҳо даркорӣ дар наздикияш ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якум ошхонаи бинои навастройка. худи бино аз 3 ошхона иборат мебошад. бинои 3 этажа, хона дар якум ошхонааш ҷойгир аст. хона таъмир дорад, бо мебел фурӯхта мешавад, медарои ву зиндагӣ мекунед.
суроға гипрозем анехтараш гӯем пахтакор ай заправкаи фароз яъне ай конечкаи маршруткаву автобусо 300 метр мебошад то биноя мегӯяд соҳиби хона ҳамин худи заправкаи фароз. дӯстони азиз, гипрозема дар ваяни гарадокаш ҷойгир аст, яъне охири ваяни гарадокда ман ҳамин заправка ҷои конечкаи автобусову маршруткаҳо ва аз ҳамин ҷо боз 300 метри дига ба гуфти соҳиби хона то биноя мебошад. нархи хона 255 000 сомонӣ боз савдо мешавад. боз хотиррасон мекунем бинои 3 ошонага хона дар якум ошона ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 63 микрорайон Саховат, наздики бозори Саховат. духонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар бинои 4 ошонагаи панелӣ дар якум ошонаш ҷойгир аст. духонага наздики мактаби 42 Саховат, 63 микрорайон. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 455 000 сомонӣ ва боз савдо мешавад. хона чӣ хеле мебинед қариб ки беремонт ҳамги хато намекунем, лекин ман ба кадом сабаб бо ремонт навистам, ба сабабе ки абой кардагия ва кое-как гуфтию рӯсо мешавад барои зиндагӣ кунем. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки то ҳамин момента тамошо кардагӣ бошад, дар комментария рақами 1000 нависен ё инги ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва албатта ки ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. бениҳоят хурсанд мешавем. ҳатман дар каналмон обуна шавем дӯстони азиз. иққак мондагия то 100 000 подписчика. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ба ёру рафиқотон тавсия диҳед, то ки обуна шудан гиранд, то ки кӯшиш кунем ҳамин то ида ба 100 000 расем. бовар кунед беҳтарин мешавад. бениҳоят хурсанд мешавем. ва навори ваъдадодагиамон, наворе ки дар он ҷо фақат хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе мешавад, қариб ки омода аст. иншоаллоҳ ваъда наметиҳем, лекин кӯшиш мекунем то ки то охири ҳамин ҳафта, яъне то ҳамин яъне рӯзҳои якшанбе, душанбеда аллакай навора бурорем, пешкаши шумо кунем. умедворум мақбул мешавад, чунки аз минтақаҳои беҳтарини шаҳр пешниҳод кардагием. хонаҳои хуб ва хонаҳои арзонам дар ҳамон навор албатта ки иншоаллоҳ мешаванд. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.